истиқлолият, бунёдкорӣ. дар ин солҳо ёвон аз рӯи замин мисли гул шукуфт. саҳроҳои тиллоранг, роҳҳои асфалтпӯш, корхонаҳои замонавӣ, майдонҳои варзишӣ ва чеҳраҳои хандони мардум, шодиҳои беинтиҳои кӯдакон ҳама гувоҳи истиқлолу озодист. ин ҷо истиқлол зинда аст, ин ҷо умед месабзад. бо заҳмати шабонарӯзии сокинони заҳматкаш ва роҳнамоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ноҳияи Ёвон имрӯз ба як маркази бузурги иқтисодӣ ва саноатӣ табдил ёфтааст. ҳар гӯшаи он достони заҳмат, муҳаббат ба ватан ва иродаи қавии инсонҳои оддӣ мебошад. ин барнома шуморо ба сафари илҳомбахш мебарад. аз саҳрои пахта то толори мактаб, аз корхонаи саноатӣ то гулгашти шаҳр, аз чеҳраҳои хандони кӯдакон то daстони пуркори созандагон. барномаи мазкур шуморо бо созандагию бунёдкориҳо, рушду пешрафти ноҳияи зебоманзари Ёвон шинос менамояд. барномаи Ёвон дар масири рушд. рӯзҳои наздик дар телевизиони Хатлон.